ҳодисаи тирпаронии шаби 11 март асосан дар маҳаллаи Бӯстон ва дар кӯчаи Ибод Файзуллоеви ҷамоати чоркӯи шаҳри Исфара рух додааст. ин мавзеъро тоҷикон дусанга меноманд ва ҷониби қирғизҳо иккиташ мегӯянд. ин атроф ба ҷои истироҳатии Қуммазор наздик аст ки соли гузашта атрофи он баҳсҳои ҳудудӣ рӯ зада буд. мақомоти шаҳри Исфара ва чандин сокинони ҳамин маҳалла дар суҳбати видеоӣ ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки тирпаронӣ соати тақрибан 1:30 шаб шурӯъ шуда ва ҳудуди 2 соат идома кардааст. дар натиҷаи ин тирпарониҳо ҳарчанд талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст, аммо дасти кам 3 ҳавлии сокинон мавриди ҳамла қарор гирифта осори тир намудор аст. ҳавлиҳои зарардида ба сокинони ҷамоати чоркӯҳ Қодир Бобохонов, Раҳматулло Анваров ва Ҳикматулло Ҳабибуллоев тааллуқ доранд. ҳамин як паққаскара зад ки баланд ҳамин табуши тир киди ё Аллоҳ гуфта хеста рости гап хеста бинам ки ана мехед андохтани сарка 6 тир инги гомда зад онда аман байонот гита сурат гита тирои гирон барафт. ба навиштаи расонаҳои қирғизӣ ҳодиса гӯё пас аз он рух додааст, ки аз ҷониби сокинони Тоҷикистон ба сӯи онҳо сангпартоӣ шудааст, вале сокинони ҷамоати чоркӯҳ инро рад мекунанд ва баръакс сарҳадбонони қирғизро ба иғвоангезӣ муттаҳам мекунанд. tuhmat kara ina toҷико кард мо барои мошини мо нагузарад гуфта ҳамин кори худошон сар кард. раёсати сарҳадбонии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон то нашри ин навор дар ин бора расман маълумот нашр накарданд ва мавқеи расмии ҷонибҳо дар ин бора маълум нест, вале ҳоло ба таҳқиқи ҳодиса шурӯъ карданд. қарор аст ҳаятҳои ду ҷониб рӯзи 12 март сари мизи гуфтушунид нишинанд ва ҳодисаҳои ахирро баррасӣ намоянд. мо аз субҳи рӯзи 11 март дар ҷои ҳодиса қарор дорем ва феълан садои тирпаронӣ дар ин ҷо шунида намешавад, вале ташвиши мардум боқӣ мондааст. рӯзи 10 март низ дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон тирпаронӣ сурат гирифт. ба иттилои манобеъ аз тарафи Тоҷикистон як кас кушта ва як нафари дигар захмӣ шудааст. мақомот дар бораи ҳодиса ҳеҷ ҳарфе нагуфтанд. ҷониби Қирғизистон мегӯяд касе аз тарафи онҳо осеб надид. дертар мақомоти ду кишвар ба созиш расиданд, ки ҳодисаро ба таври мустақилона таҳқиқ мекунанд. Тоҷикистону Қирғизистон 970 километр марз доранд, ки ниме аз он таъину нишонагузорӣ нашудааст. номуайян мондани бахше аз сарҳад ҳар чанд вақт сабаби баҳсу муноқишаи мусаллаҳона байни ду ҳамсоя мешавад. дар низои моҳи январи имсол аз ду ҷониб даҳҳо кас захмӣ шуда, аз тарафи Тоҷикистон 2 кас кушта шуданд. фарзон муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Исфара.